салом алейкум. имрӯз 12 октябри соли 2019 мо пештар дар ютуб видеоролик оиди дар тоҷикистон парвариши кивия нишон додагӣ будем. акун ҳозир мо нишон метиҳем ки киви пухтааст ё непухта. якум бор дар назди шумо чинда пӯст карда мехӯрем. мана ин киви ки мо дар ютуб реклама карда будем баста буд. дар 4 солаш ин баста буд. мана инҷо вақти нишон дем. то инҷоша баст. калон калон шуд. мана ҳозир якташа мечинем. якташа мана чиндем ҳозир пӯст мекунем ша мехӯрем. кани бинем чӣ хел шудааст. кани киви шуда ё не? Ана киви Тоҷикистон мана. акун мечашем мазаша. киви ана киви ҳақиқӣ мешудааст дар Тоҷикистон. ана худо хоҳад аку мо қаламчо мекунему ниҳолшо ба фурӯш мебурорем. чӣ хеле ки таҷриба нишон дод кивия монанди ангурбоғҳо боғи киви карда мумкин аст. тамом дар ҳамин ҷо навора ба охир мерасонем.